хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 8 март дар Паём ТВ. дар Тоҷикистон қисми даромади буҷаи давлатӣ аз рӯи натиҷаҳои моҳи аввали соли равон барзиёд иҷро шудааст. Дар ин бора Вазорати молияи ҷумҳурӣ хабар медиҳад. Ҳамин тариқ ҳаҷми умумии буҷети давлатӣ дар моҳи январи соли 2023 беш аз 3 миллиарду 200 миллион сомонӣ ҳудуди 293 миллиону 800 ҳазор долларро ташкил додааст. Ҳамин тавр ин рақам назар ба нақшаи ислоҳшуда 7,7% зиёд аст. тибқи иттилои Вазорати молияи ҷумҳурӣ қисми даромади буҷаи давлатӣ дар соли гузашта беш аз 36 миллиарду 300 миллион сомонӣ буд. ҳаҷми пешбинишудаи буҷети давлатӣ аз ҳисоби даромадҳои андоз 21 миллиарду 800 миллион сомонӣ ва даромадҳои ғайриандозӣ 2 миллиарду 400 миллион сомониро ташкил додааст. хароҷоти буҷети давлатӣ дар соли гузашта 34 миллиарду 700 миллион сомониро ташкил дод. аз ҷумла барои пардохти музди меҳнат ба ташкилотҳои буҷетӣ 7 миллиарду 200 миллион сомонӣ ва барои нафақа 3 миллиарду 300 миллион сомонӣ ҷудо шудааст. соли 2022 ташкилотҳои байналхалқӣ ба соҳаҳои гуногуни вилояти сохт ба маблағи 1 миллиону 350 ҳазор доллари амрикоӣ кӯмак карданд. соли 2021 ин рақам ба 1 миллиону 107 ҳазор доллар баробар буд. дар ин бора Муҳаммад Ҷобир Раҷабзода, масъули риёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар вилояти сохт ба Азия Плюс иттилоъ дода гуфтааст, ки ин кӯмакҳо асосан аз тарафи барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид, фонди Оғохон, ташкилоти Актед, Ҷайзер, Хелветас ва дигарҳо роҳандозӣ гардида барои рушди соҳаи кишоварзӣ, қисман обтаъминкунӣ, тандурустӣ, маориф, дастгирии занҳои соҳибкор ва монанди инҳо равона карда шудааст. аз ҷониби давлатҳо бошад соли 2022 ба вилояти сохт 962,200 доллари амрикоӣ кӯмаки башардӯстона расонида шудааст, ки нисбат ба соли 2021 камтар аст. соли 2021 ҳаҷми кӯмак аз ҷониби давлатҳо 1 миллиону 741 ҳазор доллари амрикоиро ташкил дода буд. гуфта мешавад 90-95% кӯмакҳои башардӯстона аз ҷониби Русия ва Қазоқистон ба вилоят ворид гардидааст. кӯмакҳо асосан аз маводи хӯрокӣ, таҷҳизоти тиббӣ ва дороворӣ иборат буда, тақсимоти онро соҳаҳои марбута ба анҷом расониданд. ба таъкиди Муҳаммад Ҷобир Раҷабзода, соли 2021 аз ҳисоби пандемия кӯмакҳои башардӯстона афзуда буд. дар ҳамин ҳол агентии омори ҷумҳурӣ иттилоъ медиҳад, ки кишварҳои мададрасон кӯмаки башардӯстонаро ба Тоҷикистон қариб 12 баробар кам карданд. шумораи мададрасонҳо аз 26 кишвар дар моҳи январи соли 2022 то 19 кишвар дар моҳи январи ҳамин сол кам шуд. дар моҳи январи соли 2022 Тоҷикистон ба маблағи умумӣ зиёда аз 2 миллиону 600 ҳазор доллар кӯмаки башардӯстона гирифтааст. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 8 март эълон кард. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши 100 рубли русӣ барои имрӯз 14 сомониву 40 дирам аст. ин ниҳод қурби миёнаи фурӯши 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар муассисаҳои қарзии Тоҷикистонро 1091 сомониву 30 дирам арзёбӣ кардааст. Бонки миллӣ қурби миёнаи фурӯши 100 евроро 1164 сомониву 53 дирам арзёбӣ кардааст. нархи тилло. баҳои ҳар унс тилло дар муомилоти субҳи имрӯз миёни бонкҳои Лондон 1813 доллару 68 сент муомила шуд. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures London 83 доллару 7 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightweight Oil New York 77 доллару 38 сент муомила шуд.